маросимҳои наврӯзи мардуми тоҷик ҷолибу зебо ва нотакроранд. Аз файзи истиқлол аст ки наврӯз дар саросари тоҷикистон бо тантанаҳои бошукӯҳ баргузор мегардад. Дар таваллудхонаи вилояти Суғд бо риояи урфу одати миллии чорабинии идонаи наврӯзӣ ташкил карда шуд. қайд гардид ки наврӯз рамзи сулҳу дӯстӣ, ҳамгироиву ҳамкорӣ ва ваҳдату ҳамбастагии башарият аст. Тароват ва зебоиҳои наврӯз басо ҷаззобу муассиранд. ҷашни наврӯз аз замони асосгузори он ҷамшед то имрӯз аз зебоиву накӯӣ, бузургдошти инсону табиат ва сифатҳои эҳёгарӣ саршор мебошад. Аз ҷараёни риояи суннату оинаҳои мардумӣ, аз хурсандиву шодмонию пиру барном метавон пай бурд ки аз сабзиши сабза, бедории табиат, шукуфтани гулҳо хурду бузург баҳоро интизоранд. садои наврӯз ҳар соли навбатӣ баландтару фарогиртар шуда ба қалбу зиндагии ҷаҳониён ворид мегардад ва соҳибони аслии наврӯз мардуми моро сарбаланду шӯҳратёр мегардонад. сумалак як таоми болаззат буда дар дастурхони пурғановати наврӯз ҷойи асосиро ишғол мекунад. ҳар сол дар арафаи иди наврӯз аз ҳар маҳал садои сумалакхонӣ ва рақсу бозиро метавон мушоҳида намуд. дар таваллудхонаи вилоятӣ низ деги сумалак гузошта шуд. сумалак хӯришест ки дар шабу рӯзи наврӯз омода карда мешавад ва он як шабона рӯз пухта мешавад. дар давоми пухтани суманак, яъне дар ҷараёни пухтани суманак, занону бонувон рақсу бозӣ, хурсандиву шодӣ менамоянд. зеро мақоле ҳаст ки агар соли навро бо хурсандиву шодӣ пешоз гиранд, давоми сол зиндагии онҳо бо хуррамиву шодӣ сипарӣ мегардад. бо иқдоми неки ҷаноби олӣ пешвои миллат муҳтарам президенти мо Эмомалӣ Раҳмон дар ассамблеяи ташкилоти умумиҷаҳонии байналмилалӣ ҷашни наврӯзиро ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эълон намуданд, пешниҳод намуданд ва хурсандӣ овар аст ки соли 2009 ин иқдоми не қабул карда шуд ва аз ин рӯз то имрӯз ин ҷашн дар ҳама ҷо байналмилалӣ бошукӯҳ ҷашн гирифта мешавад. дар ин ҷашни наврӯзӣ суманакпазӣ ки ин ҳам барои пешрафти кор, барои он ниятҳои орзуҳое ки ҳар як кас дар дили худ дорад, бо ҳамин пухтани суманак дар он ҷо орзуҳои худро гуфта мепазанд ки ин як анъанаи калон дар ҳамаи сарзамини тоҷикистон имрӯз пешвоз гирифта мешавад. шукӯҳу тантанаҳои наврӯзӣ дар таваллудхонаи вилоятӣ гувоҳи он аст ки кормандони ин муассиса ба рушди фарҳанги миллӣ ва эҳёи суннатҳои бостонӣ арҷ гузошта барои пойдорӣ ва боз ҳам ғанӣ гардондани он пайваста иқдом менамоянд. ҷашни наврӯз имрӯз ки дар диёри биҳиштосои мо таҷлил мегардад, васлгари дирӯзу имрӯз, ҳимоятгари суннатҳои волои ниёгон, решапайванди наслҳо, бозгашт ба асли хеш ва эҳёи беҳтарин расму оин ва анъанаҳои миллии мо мебошад. Маслана Муҳиддилозода, Азамҷон Шарипов, Ахбор. Бингули лола, булбул ба нола, борону жола, омадаст баҳор.